Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз, хушомадед ба канали мо. Меҳмонони нави канали мо, ҳамаатонро хушомадед мегӯям. Дар ин тирамоҳи боронӣ бароятон як влоги гарми хонагӣ омода намудам. Умедворам ки писандатон мегардад. дӯстони азиз, дар комментарияи видеои охирон саволҳо бисёр буданд. Дар давоми влог кӯшиш мекунам посух гӯям ба якчанд комментария ва ба якчанд савол. дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳамроҳи Настинка, кабудиҳое ки охирон маротиба коридагӣ будем ҷамъ кардем ва Настинка хоҳиш кард ки ман дар влог ҳамин кабутиҳоро нишон диҳам. Марҳамат, тамошо кунед. Ба шумо тамошои бо фароғат. Здравствуйте, друзья! Вот наша зелень с нашего огорода. Там у нас есть еще, я еще соберу и вам покажу. Ана тамошобинон, зеленҳоро ҷамъ кардем. Ана ҳамин қадар шуд. Ҳозир мешӯям ва ба заморозка мемонам. Дар ин ҷо дӯстон, рӯзи якшанбе, субҳи якшанбе ман оладушки пухтам барои кӯдакон ва хоҳиш карда будед ки аз аввал то ба охир навор кунам чӣ хел ман мепазам. Ба мо 1 литр кефир лозим аст. 50% орди биринҷӣ медозам, 50% орди гандумӣ, 3 дона тухм, сода, намак ва вақте ки хамирро тайёр мекунам, дар охир 100 грамм равғани растанӣ медозем. То тайёр шудани оладушки мехостам ба саволҳоятон ҷавоб гӯям. Пурсидед ки чанд тои кӯдак аз они худам аст ва чанд тоаш приёмный. 4 тоаш приёмный ҳастанд, яъне Настя, Маша, Лиза ва Лёня приёмный ҳастанд. Рустам, Ҳасан Ҳусейн ва Малика фарзандони биологии худам ҳастанд. Ва боз пурсидед ки дар расм барои чӣ 7 кӯдак 1 тоаш куҷо шуд. Фарзанди калониям Рустам дар хизмати ҳарбӣ аст ҳоло. Иншоаллоҳ моҳи июнь мебиёяд ва барои ҳамин 7 кӯдаки ман дар назди худам, 1 тоаш писари калониям дар хизмати ҳарбӣ. Барои ҳамин дар расмҳо 7 кӯдак ҳастанд. Боз синну соли фарзандонамро пурсидед. Настя 12 сола, Маша 11 сола, Лиза 9 сола, Лёня 8 сола аст. Рустам 21 сола, Ҳасан Ҳусейн 6 сола ва Малика 3,5 сола аст. Рустам аз Ҳасан Ҳусейн 14 сол калон аст, аз Малика 17 сол калон аст. Байни фарзандони ман анами хел фарқияти калон доранд. که در آوان 18 سالگیش شب بی پیچ و تاب آرام خفته است. که در آوان 18 سالگیش به نامی دختر شعر نگفته است. درونی درس از استاد پنهان به نامی دختر خط می نوشتم. تراویش های احساس دلم را برای یار خوشقد می نوشتم. به من نامه می دادم نهانی، درونی برگهای گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده. با من نامه می دادم نهانی، درونی برگ های گل نهاده. تو را من دوست می دارم چو مجنون، چو حسن عشق من بادا زیاده.
کرسی آخر قطاری کاکلانش می شمردم و با زنجیره موی مهینش دلم را بسته بر او می سپردم. دلی من کاغذی ننوشته بود، در او نامی برا بنوشته بودم. جوانی نورس و ناکار دیده با از سادگی دل بسته بودم. ولی حیفا صدای زنگ آخر صدای انتهای عشق ما بود. تو گویی از جوانی گذشته زدشتی دور چون بانگی در آب. ولی حیفا صدای زنگ آخر صدای انتهای عشق ما بود. تو گویی از جوانی گذشته زدشتی دور چون بانگی در آب. тамошобинон аладушкиҳои мо тайёр шуд. акнун бошад хоҳарони азиз бо шумоён бо як лайфхак падилитса мекунам. пардае ки дар зали мо кашол буд поёнтараш даридааст ва нахостам ки ҳамаашро пардаро партоям, барои он ки парда хотира аз тоҷикистон аст, аз тоҷикистон овардагӣ будам. ҳозир бошад пардаро бо анҳамин рахи гулаш мебурем ва ба тирезаи хонаи бачаҳо кашол мекунем ва мондагиашро ба стулҳо чихол медӯзем. سفر کردم براهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. سفر کردم براهی دور عزیزان، به شهری دیگر و ملکی غریبان. دلی تنگم در این марҳамат тамошобинон, парда тайёр шуд. акнун ана ин ҷои тубаки гули сафедро бо коричневӣ иваз мекунем. ҳамаш як хел коричневӣ мешавад. ана тамошобинон, марҳамат. ба фикрам бисёр оригиналӣ шуд. акнун бошад тамошобинон, ҳасиби хонагӣ тайёр мекунем. дил, ҷигар ва гӯштро аз мисарубка мегузаронем ва биринҷ медозем. ана тамошобинон, ана ин хел мешавад. инро ман 4-5 соат мепазам. бисёр болаззат мешавад. протсесси тайёр карданро навор карда натавонистам. аз сабаби он ки моли майда буд, рӯдаҳояш ҳам майда буданд. барои ҳамин бо сӯзану ришта дӯхтам ва дарунашро пур кардам. ва тамошобинон, барои бӯй нест шудан метавонед бо уксус шӯед, тамоман бӯяш нест мешавад. ана тамошобинон, 5 соат гузашт, ҳасиби мо ҳам тайёр шуд.
از میانی کوچه باقی عاشقان من نمیگویم. дар ин ҷо тамошобинон барои модарам аз канали TG Аминка курта заказ кардам. 2 курта, 2 намуд. Материалаш халатсове аст, остинҳояш дароз, то пол аст дарозиаш. бисёр ба модарам маъқул шуд, лекин цвети коричневый маъқул нашуд. инро ман ба худам гирифтам, камтар переделка мекунам. барои модарам аз ана ҳамин фасон фақат дигар цветро боз заказ мекунам. лекин ин кабуташ беҳад маъқул шуд. нархи ин куртаҳо 1000 рубли аст. тамошобинони азиз, доставкашон 300 рубл. ба ҳар як гӯшаи канори Россия доставка мекунанд. ҳатман шумо низ барои худатон, барои модаратон, барои тӯҳфа метавонед заказ кунед. тамошобинони азиз, ана ман боз ана ин хел 3 намуд пастелни бельё гирифтам. размерашон двушка аз фирмаи Василиса. Василиса ин ивановский текстил, беҳад качестваш хуб аст. як то пастел гирифтагӣ будам, ба ман беҳад маъқул шуд. вайро ба модарам додам ва боз рафтам барои худам 3 намуд дигар гирифтам. ин полуторка. 100% хлопак, 100% пахта ва инаш бошад двушка. як бори дигар такрор мекунам ки аз гипермаркет магнит гирифтам. дар он ҷо аксия рафта истодааст, 69% аксия. намедонам як ҳафта ё 3 рӯз мешавад ин хел аксия. барои ҳамин агар дар шаҳри шумо ҳам бошад, метавонед дастрас намоед. 2 намуд расцветка дорад ана ин хел. расцветкаҳояш он қадар хушрӯй несту, лекин качестваш беҳад нағз. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо влоги мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда, ташаккури зиёд барои лайкатон, барои дастгириятон, ба комментарияҳои хубатон. ҳамеша дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.